салом дӯстон, бо шумо таҷвиз рубрикаи навоиди франшиза барнома омода кардем. Агар шумо аз кофтани бизнес идея ва ё бесамарии он хаста шудед, пас франшизаро интихоб кунед ва соҳиби бизнеси тайёр шавед. хуллас франшизаи худро ёбед. вендинг барои фурӯши коктейлҳои варзишӣ. компанияи iCoffee аз соли 2009 инҷониб фаъолият дорад. фаъолияти асосии онҳо ҷорӣ кардани навигариҳои технологӣ дар бозор мебошад. ин компания асосан бо фурӯш ва истеҳсоли автоматҳои омодакунандаи коктейлҳои варзишӣ спорт бар машғул аст. ин намуди автоматҳо фитнес барро иваз мекунад. андозаи стаканҳои ӯ 300 грамм мебошад. 24 соат кор мекунад. ҳамаи амали мизоҷон тавассути садои онҳо амалӣ мегарданд. инчунин метавон реклама ҷойгир кард. камера дорад. зиёда аз 10 намуди нӯшокиро омода мекунад. инчунин бозиҳои ҷолиб пешниҳод мекунад. барои интихоби коктейл маълумоти пурра ва таркиби онро медиҳад. метавон тавассути телефон ва ё компютер онро идора кард. барои ин франшиза пардохти пешакӣ мавҷуд нест. сармоягузорӣ 300 000 рубл буда роялти вуҷуд надорад. пардохтпазирии сармоя 4-6 моҳ мебошад. франшизаи картаи электронии хонандаҳо мултипас. низоми картаи электронии хонандаҳо мултипас ин восита барои бехатарии хонандагони мактабҳо ва имконияти назорати волидайн фарзандони худро мебошад. баъди шартномаи франшиз бояд офис ба иҷора гирифт, корманд даъват кард, шартнома бо мактабҳо баст, компютер ва мониторинг харид, корҳо дар мактабҳо оғоз кард, кӯмаки техникӣ ба мактабҳо расонид. инчунин барои шарикон шартнома ва қоидаҳои маркетингӣ дастрас кунонда мешавад. инчунин метавон ба шабакаи марказии хизматрасонии мултипас ҳамроҳ шуд. ба кол-центр худи франчайзер ҷавобгӯ аст. франчайзи инчунин карта, дастпона ва бреликҳоро мефурӯшад. пардохти аввалин дараҷа 300 000 рубл, сармоягузорӣ аз 185 000 рубл то 950 000 рубл, роялти 1%, пардохтпазириш сармоя 8 моҳ мебошад. франшизаи хизматрасонии касбии хушбӯйкуниҳои утоқҳо Aroma Center. ин компания Aroma Center бо хушбӯйкунии касбии утоқҳо давоми 5 сол аст ки фаъолият дорад. айни ҳол ин компания маҳсулоти худро ба франшиза омода карда ба тамоми ҷаҳон паҳн карда истодааст. арома маркетинг ин як намуди маркетинг буда мақсади асосии он таъсир расонидан ба ҳаёти мизоҷон бо нияти зиёд кардани фурӯш мебошад. мизоҷони ин намуди фаъолият асосан марказҳои фурӯш, кошонаҳои ҳусн, меҳмонхонаҳо, банк, мағозаҳои тиллоӣ, офисҳо, маркази фитнес, спа-салон, беморхонаҳо, марказҳои дилхушкунӣ, конфронсҳо, мағозаҳо, ресторанҳо ва ғайраҳо мебошад. сармоягузори 150 000 рубл, пардохтпазирии сармоя 3-6 моҳро дар бар мегирад. франшизаи патентикардашудаи технологияи рекламавии Business Fox. компанияи Business Fox аз соли 2005 инҷониб фаъолият дорад. кори асосии вай барномасозӣ ва фурӯши комплексии барномаҳои инноватсионӣ ки фурӯш тавассути интернети ҳама намуди корхонаҳоро 2 маротиба зиёд мекунад. айни ҳол мизоҷони ин намуди франшиза дар худи Россия ба 800 000 баробар аст. барои забти бозори ҷаҳонӣ компания дар тамоми ҷаҳон франшизаи худро кушода истодааст. пардохти пешакӣ 400 000 рубл, сармоягузорӣ 450 000 рубл, роялти 20%, бозпардохти сармоя 2-4 моҳро дар бар мегирад. ин буд маълумоти мухтасар оиди франшизаҳо. агар барнома ба шумо писанд омада бошад, ба шабака обуна шавед, лайкро зер кунед, ин видеоро ба дӯстон расонед, тоҷикистонро обод кунед. ҳар амали шумо моро рӯҳу илҳоми тоза мебахшад ва бештар ғояҳои ҷолибро пешниҳод менамоем. ба шумо буд Далер Тоҳирӣ дар Тоҷбиз бимонед.